мефотон ки пеш телефонтон дар рестр нағатен. Пас видеоро то охир тамошо кунед. баъди обновления версияи нави программаи амина iUchot снимат карда баъзе баҳодорро дар рестр гардондаву депор кардесанд. Сабабаш бошад дар яке ки обновленияи нави амина дар телефонҳое ки версияшон полностью кунанд установка намешавад. Установкаам шава геолокатсия 100% тоб намехӯравад ва боша шумо дар рестр гардода депор мешин. Барои шумо телефони овардагем ки ба ҳамин дизайни тинук данаш батарейкаи телефон 8300 мАч ки ба хотири моҳи шарифи рамазон боша патоки навша арзон ба нархи арзон овардагем метавонед ки успеҳ кунед харидорӣ кунед. Телефоне аст ки дар соли 2026 агар дар замин бафтанӣ ягон чизиш намешавад. IP69 боша дохили обда бемалол кор мекунад. Экрани телефон боша 120 Гц кор карда дохили комплектатсия боша тамоми чиз дар кории хича дора. Любой намуд расификатша овардагем ки метавонед ки успеҳ кунед харидорӣ кунед. нархҳои телефон боша памяти 8 ба 156 гаш 22990 рубл ва памяти 12 ба 156 гаш боша метавонед ки ба нархи 25990 рубл харидорӣ кунед. рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат успеҳ кунед заказ кунед. Доставка боша тамоми шаҳру областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем.